соли 1999-ро мардуми Тоҷикистон бо рӯҳияи саршори ифтихор аз таъриху тамаддуни оламшумули миллати кӯҳанбунёди тоҷик, дастовардҳои даврони истиқлол ва ҳисси масъулияти баланди ватандорию бунёдкорӣ пешвоз гирифтанд. ин сол дар таърихи мамлакат ҳамчун соли бузургдошти арзишҳои маънавӣ, рӯ овардан ба созандагию бунёдкорӣ ва саҳм гирифтан дар ҳалли масоилу мушкилоти ҷаҳони муосир маънидод мегардад. бо роҳнамоиҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи созандагӣ ва бунёдкорӣ дар соли 1999 оғоз гардид. имрӯз ҳама мушоҳида менамоем, ки хиради боло, донишу тафаккури созанда ва нақшаву тадбирҳои андешидаи сарвари давлат барои ба осоиш расонидани миллати тоҷик самараи бузург ба бор овард. 6 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони мақомоти интизомӣ ва ҳифзи қонуну тартиботи мамлакат машварати корӣ доир намуданд. сарвари давлат таваҷҷӯҳи ширкаткунандагони машваратро ба камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияти мақомоти ҳифзи қонуну тартибот ҷалб намуданд. дар машварат масъалаҳои марбут ба тақвияти мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор муҳокима шуданд. инчунин зикр гардид, ки сабаби асосии камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияти мақомоти ҳифзи қонуну тартибот дар мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор бо ҳамдигар ҳамкорӣ накардани онҳо бо техникаи зарурӣ, таъмин набудани сохторҳои гумрук ва ҳамдастии баъзе кормандони мақомоти ҳифзи қонуну тартибот бо ҷинояткорон мебошад. 11 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи шӯрои амнияти мамлакатро доир намуданд. маҷлис ба масъалаи исьёни мусаллаҳонаи 4-9 ноябри соли 1998 дар вилояти собиқ Ленинобод ва сабабу оқибатҳои он бахшида шуд. аз рӯи масъалаи мазкур котиби вақти шӯрои амнияти мамлакат Амирқул Азимов гузориш дод. таҳлили сабабу оқибатҳои воқеа нишон дод, ки баъзе роҳбарони собиқ вилояти Ленинобод, мақомоти ҳифзи қонуну тартибот ва дигар сохторҳои интизомӣ дар бобати пешгирӣ ва қатъ намудани исьёни зидди ҳукуматӣ ба бепарвоӣ ва бемасъулиятӣ роҳ доданд. аз рӯи натиҷаҳои маҷлис қарори дахлдор қабул гардид. дар муҳокимаи масъала собиқ вазирони мудофиа Шералӣ Хайруллоев, вазири корҳои дохилӣ Ҳумдин Шарифов, раиси кумитаи амнияти миллӣ Саидамир Зуҳуров, прокурори генералии Саломиддин Шаропов, раиси собиқ вилояти Ленинобод Қосим Қосимов иштирок намуданд. 15 январ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба масъалаи мубориза алайҳи маводи нашадор конфронси байналмилалии илмӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии муҳим роҳбари давлат муборизаи қатъӣ ва оштинопазир бар зидди гурӯҳҳои ҷиноятпеша, ки ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир машғул буда ҷиноятҳои трансмиллӣ содир менамоянд, махсус таъкид карда онро вазифа ва масъулияти бузурги сохтору мақомоти давлатӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва аҳолии мамлакат арзёбӣ намуданд. изҳор гардид, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳамкорӣ дар самти мубориза алайҳи ин вабои аср бо кулли давлатҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ манфиатдор буда, мавқеи худро ҳанӯз моҳи июли соли 1998 дар иҷлосияи махсуси 20 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ба саҳми ҷомеаи башар расонида буд ва кишварҳои аъзои созмони милали муттаҳид пешниҳоди давлати моро бо майли том пазируфтанд. 17 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони мамлакатро ба муносибати Иди Саиди Фитр табрик гуфта иброз доштанд, ки истиқлоли давлатӣ дари худшиносиро ба рӯи мо кушод, эҳтироми ҳамаи суннату оинҳои муқаддаси аҷдодӣ, пос доштани қадру қимати давлати миллӣ ва ваҳдати миллиро ба ҳар фарди бедордил омӯзонд ва фарҳангу маърифати динӣ барои худшиносии воқеӣ ва ваҳдати миллӣ кӯмаки беш аз пеш хоҳад расонд. дар мамлакати мо имрӯз озодии виҷдон тавассути конститутсия, инчунин қонун дар бораи дин ва ташкилотҳои динӣ кафолат дода шуда барои озодона амал кардани идораю муассисаҳои динӣ тамоми шароит фароҳам гардидааст. дар соли 1999 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи иҷтимоиву иқтисодии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва мусоидат ба беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ ва ҷараёни омодагиҳо ба 1100-солагии давлати Сомониён 29 маротиба ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат сафарҳои корӣ анҷом доданд. аз ҷумла моҳи январ ба шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои Ванҷу дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон,
моҳҳои январ, март, май, июн ва сентябр ба шаҳрҳои қуронтепа, кӯлоб ва норак, ноҳияҳои бохтар, балҷувон, восе, данғара, қумсангир, москва, ҳозира Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, Фархор ва Шурободи вилояти Хатлон, дар моҳҳои феврал, май, июл ва сентябр ба шаҳри Хуҷанд, ноҳияҳои Айнӣ, Ашт, Ҷабор Расулов ҳамчунин ба шаҳру ноҳияҳои Тобеи Ҷумҳурӣ, шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Ҳисор сафар карданд. 26 январ дар доираи ислоҳоти иқтисодии мамлакат дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо иштироки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нерӯгоҳи барқи обии Андарбак бо иқтидори 300 киловатт-соат мавриди истифода қарор дода шуд, ки мушкилоти таъмини нерӯи барқро дар як қатор деҳаҳои дараи Язғулом комилан осон кард. дар расми ифтитоҳи ин иншооти муҳими соҳаи энергетика сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳолии ноҳияро табрик намуда изҳор доштанд, ки дар роҳи таъмини нерӯи барқ боз корҳои зиёде амалӣ карда мешаванд. Сарвари давлат борҳо иброз доштанд, ки сохта ба истифода додани нерӯгоҳи барқи обии Роғон ормони миллии мардуми Тоҷикистон буда, рушди иқтисодиёти мамлакат аз ин тарҳ вобастагии зиёд дорад. аз ин рӯ 27 ноябр қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи марҳилаи аввали идомаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба тасвиб расид. 27 январ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Кумитаи ҷумҳуриявии тадорукоти ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси навбатии кумитаро доир намуданд. дар он аъзои кумитаи мазкур роҳбарони вазорату идораҳо, раисони вилоят, шаҳру ноҳияҳо, намояндагони ташкилотҳои илмию эҷодӣ, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти мамлакат иштирок доштанд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳозирин суханронӣ карда иброз доштанд, ки мақсад аз таҷлили 1100-солагии давлати Сомониён пеш аз ҳама бедор кардани худшиносии миллӣ, равшантар нишон додани мақому мартабаи тоҷикон дар масири таърих, таҳкими ваҳдати миллӣ, аз байн бурдани маҳалгароӣ, густариши ҳисси ватандӯстӣ ва баланд бардоштани сатҳи маънавиёти мардум мебошад. ба ин хотир тадбирҳои омодагӣ бояд дар тамоми гӯшаю канори ҷумҳуриямон ҷонок гардонида шавад. дар ин замина тамоми вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, корхонаю хоҷагиҳо бояд дар корҳои тайёрӣ ба ҷашн фаъолона иштирок намоянд. нашри асарҳои илмӣ, осори шоирону нависандагони аҳди Сомониён ва чорабиниҳои дигари фарҳангӣ аз вазифаҳои асосӣ аст. 28 январ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз қисми ҳарбии 26 даҳи артиши марзбони мамлакат дидан карда дар маросими савганёткунии хизматчиёни ҳарбӣ иштирок намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хизматчиёни ҳарбӣ ва падару модарони онҳо ҳамсӯҳбат шуда бо шароити хизмату истироҳати афсарон ва аслиҳаю техникаи низомӣ шинос гардиданд. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронӣ нақши муҳим ва кӯмаки ҳамаҷонибаи марзбонони Федератсияи Русияро дар самти ба роҳ мондани фаъолияти ҷузъу томҳои артиши марзбони мамлакат қайд карданд. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин марҳила пеш аз ҳама ба бунёди роҳҳо ва сохтмони нақбҳо таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. бунёди роҳҳо ва сохтмони нақбҳо фалсафаи худро дошт. Тоҷикистон, ки дар доманаи кӯҳҳо ҷойгир аст, ин кӯҳҳои азим ҳамчун сангарҳои табиӣ монеи пайванди минтақаҳои кишвар гардида буданд ва маҳз бунёди роҳу нақбҳо метавонист мушкили иқтисодию иҷтимоии мардумро осон гардонад. аз ҳамин хотир бунёди роҳу нақбҳо агар аз як тараф барои ҳалли мушкилоти коммуникатсионии давлат равона гардида буд, аз тарафи дигар ҳамчун занҷираи таҳкими ваҳдати миллӣ нақши муҳим мебозид. 30 январ бо иштироки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Яхшипун маросими ботантанаи ифтитоҳи роҳи мошингарди Кӯлоб Қалайхум баргузор гардид. бо буридани лентаи рамзӣ аз ҷониби сарвари давлат роҳи мазкур расман ба фаъолият оғоз намуд ва дар ҳамон рӯз 200 мошини боркаш, ки аз маводи озуқа ва дигар маводи ниёзи аввалияи мардум иборат буд, ҷониби Қалайхум раҳсипор гардиданд. тавре таъкид гардид, ба фаъолият оғоз намудани роҳи мошингарди Кӯлоб Қалайхум имкон медиҳад, ки маркази вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон тамоми сол бо пойтахти мамлакат алоқаманд бошад. инчунин тавассути роҳи мазкур Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шоҳроҳи Қарақорум пайваст гардид. ин роҳ як қисми таркибии шоҳроҳи Аврупову Осиё гардид, ки Аврупоро тавассути давлатҳои Осиёи марказӣ бо Чин ва мамлакатҳои Осиёву ҳавзаи Уқёнуси Ором бо Покистону Ҳиндустон ва бандарҳои Уқёнуси Ҳинд мепайвандад.
зимни суханронӣ дар маросими ифтитоҳи роҳи мошингарди Кӯлоб Қалайхум президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки ин роҳ барои Тоҷикистон воқеан шоҳроҳи мустақилияти ҷумҳурӣ, шоҳроҳи ваҳдату дӯстии мардуми Бадахшону Хатлон ва сокинони тамоми Тоҷикистон буда, бешубҳа яке аз омилҳое мебошад, ки ба пешрафти босуръати иқтисодиёти мамлакат мусоидат менамояд. 1 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармон дар бораи баланд бардоштани музди меҳнати кормандони ташкилот ва муассисаҳои бюҷетиро имзо намуданд. дар асоси фармони мазкур аз 1 январи соли 1999 маоши амалкунандаи вазифавӣ ва ҷадвали таърифии кормандони ташкилот ва муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва дигар соҳаҳо ки аз ҳисоби бюҷети давлат маблағгузорӣ карда мешаванд, 1.1 баробар зиёд карда шуд. инчунин ҳаҷми маоши ҳадди аққал, андозаи ҳадди аққали нафақа аз рӯи сину сол дар сурати барои нафақаи пурра мувофиқ будани собиқаи кор, даромади ҳадди аққали андозбандинашаванда бетағйир мононда шуд. 2 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони вазорату идораҳои интизомии мамлакат машварат оростанд. дар машварат масъалаҳои вобаста ба афзудани ҳодисаҳои содир кардани ҷиноят ва дағалона риоя нагардидани масъалаҳои дар протоколи низомии созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва протоколи танзими вазъияти ҳарбию сиёсӣ дар минтақаҳои задухурдҳои гузашта аз 11 декабри соли 1996 зикр шуда баррасӣ шуданд. қайд карда шуд, ки ба ин ҳодисаҳо баъзе гурӯҳҳои мусаллаҳи иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик шарик мебошанд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сабабҳои чунин вазъияти барои истиқрори сулҳ хавфнокро таҳлил карда, гузориши иштироккунандагони машваратро роҷеъ ба ин масъала шуниданд ва талаб намуданд, ки барои беҳтар кардани вазъият тадбирҳои самарабахш андешида, силоҳои гурӯҳҳои мусаллаҳе, ки аз иҷрои шартҳои протоколи масъалаҳои низомӣ саркашӣ карда қонунҳои ҷумҳуриро ба инобат намегиранд, бо истифодаи қувва мусодира карда шавад. 6 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси бо тантана бахшида ба 74-солагии таъсисёбии милитсияи тоҷик иштирок намуда, кормандони соҳаро бо иди касбияшон табрик гуфтанд ва аз номи ҳукумати мамлакат ба фаъолияти мақомоти муҳофизи қонуну тартибот баҳои баланд дода, онҳоро даъват намуданд, ки дар оянда низ муборизаро барои мустаҳкам гардонидани сохтори конститутсионии мамлакат тақвият бахшанд. бо фармони президенти мамлакат кормандони фаъоли мақомоти ҳифзи қонуну тартибот бо мукофотҳои давлатӣ ва унвонҳои ифтихорӣ сазовор гардонида шуданд. 9 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон машварати ҷумҳуриявӣ оростанд, ки дар он масъалаҳои муҳимтарини фаъолияти мақомоти интизомии мамлакат ва сохторҳои низомӣ муҳокима гардиданд. дар назди ҳозирин муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан ронда иброз доштанд, ки раванди таъмини амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар остонаи асри 21 дар назди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ масъулияти басо бузург ва дар айни замон вазифаҳои пуршараф мегузорад. бинобар ин имрӯз бояд камбудиву норасоиҳои ин сохторро ошкоро баён намуда, роҳҳои ҳалли мушкилоту проблемаҳои мавҷуда ва самтҳои афзалиятноку аввалиндараҷаи кори мақомоти мазкурро муайян созем. сарвари давлат зимни суханронӣ ба масъалаҳои сиёсати кадрҳо, афзудани шумораи ҷинояткорӣ ва мубориза бар зидди он, вазъи кори тафтишотӣ нисбат ба парвандаҳои ҷиноӣ, мубориза бар зидди коррупсия, мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор, афзудани шумораи ҷиноят аз ҷониби хизматчиёни ҳарбӣ, тараққиёти саноати мудофиаи мамлакат, таъмини қисмҳои ҳарбӣ бо амволи махсус, камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияти судяҳо ва аз тарафи онҳо содир шудани ҷиноят, дахолат намудани баъзе ҳомиёни дин ба сиёсат ва макони ҷудоиандозии байни мусулмонон табдил додани масҷидҳо, фаъолияти ғайри қаноатбахши вазорати адлия, масъалаи ҳамкорӣ миёни олимон ва кормандони ҳифзи ҳуқуқ диққати махсус доданд. 11 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни иҷрои қарорҳои машварати ҷумҳуриявӣ аз горди президентӣ боздид ба амал оварданд. дар ҷараёни суҳбат бо ҳайати шахсӣ маълум гардид, ки афсарону сарбозон нутқи президенти ҷумҳурӣ ва қарорҳои дар машварат қабулшударо сармашқи кори худ намуда, баҳри дар амал татбиқ сохтани онҳо тамоми донишу маҳорати хешро истифода мебаранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
афсарону сарбозонро ба иҷрои бечунучарои фармону қарорҳо, бахусус нишондодҳои машварати ҷумҳуриявӣ, риояи қонуну тартибот ва интизоми қатъии ҳарбӣ дар ҳолати омодабошӣ қарор доштан ва хизмати содиқона ба нафъи халқу ватан ҳидоят намуданд. 19 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иштироки роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор машварат оростанд. Дар машварат масъалаи давом додани сохтмони нақби анзоб дар роҳи мошингарди Душанбе-Хуҷанд мавриди муҳокима қарор гирифт. сарвари давлат аҳамияти бузурги сиёсӣ ва иҷтимоиву иқтисодии нақби мазкурро зикр намуда, дар назди вазорату идораҳои дахлдор вазифа гузоштанд ки сохтмони нақбро аз ду ҷониб шурӯъ намоянд. ин имкон медиҳад ки муҳлати ба истифода додани нақб 3 сол кам карда шавад. инчунин сарвари давлат хабар доданд ки барои оғози сохтмони нақб аз фонди эҳтиётӣ 500 миллион рубл ҷудо менамоянд. 20 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъияти ҷамъиятию сиёсӣ аз вилояти собиқ Ленинобод боздиди корӣ ба амал оварданд. худи ҳамон рӯз дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо иштироки сарвари давлат маҷлиси фаъолони вилоят доир гардид, ки дар он намояндагони мақомоти роҳбарӣ, пешқадамони истеҳсолот, кормандони сохторҳои интизомӣ ва ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва дигар табақаҳои ҷомеа иштирок намуданд. сарвари давлат ба натиҷаҳои заҳмати коргарони соҳаҳои саноату кишоварзӣ баҳои баланд доданд. дар анҷоми маҷлис президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи калони намояндагони бахшҳои гуногуни вилоятро барои мардонагиву ҷасорат ва муваффақиятҳои назаррас дар пешбурди соҳаҳои гуногун бо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ карданд. 23 феврал бахшида ба 6-мин солгарди таъсисёбии Артиши Миллии Тоҷикистон дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарону масъулони вазорату идораҳои интизомӣ маҷлиси тантанавӣ баргузор гардид. дар маҷлиси тантанавӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ намуда таъкид доштанд ки Артиши Миллии Ҷумҳурӣ зодаи даврони истиқлолияти Тоҷикистон аст. таъкид шуд ки қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҷавонтарин нерӯи низомӣ ба ҳисоб рафта, ба хотири пешгирии хатари аз байн рафтани давлату миллат, сарфи назар аз мавҷуд набудани заминаи моддию техникӣ ва нарасидани кадрҳои касбии ҳарбӣ ташкил карда шуд. қадамҳои аввалини нерӯи низомии тозабунёди ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити ниҳоят душвор ва пурмонеа гузошта мешуд, вале сарбозону афсарони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ин масъулиятро мардонавор ба дӯш гирифта, қадамҳои худро дар роҳи расидан ба марому мақсад рӯз то рӯз устувор менамуданд. 2 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аъзои гурӯҳи тамоси мамлакатҳои кафили иҷрои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот карданд. дар мулоқот масъалаи беасос кашол ёфтани иҷрои протоколи масъалаҳои интизомии созишномаи умумии истиқрори сулҳ мавриди баррасӣ қарор гирифт. сарвари давлат ба роҳбарони вазорату идораҳои интизомии ҷумҳурӣ вазифаҳои мушаххас доданд, ки ҳадаф аз онҳо барҳам додани монеаҳои сунъии иҷрои паймонҳои сулҳ мебошад ва таъкид намуданд, ки вазифаҳо бояд то 12 марти соли равон иҷро карда шаванд. 8 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси бо тантана бахшида ба рӯзи байналмилалии занон тамоми занони мамлакатро ба муносибати идашон табрик гуфта, оид ба нақши зан дар бунёди давлати соҳибистиқлол ва ҷомеаи демократӣ суханронӣ намуданд. президенти мамлакат зимни суханронӣ аз ҷумла зикр намуданд, ки ифтихорманд ва сарфарозам, ки имрӯз дар арафаи иди зебову рӯҳафзои 8 март иди байналхалқии занон шумо намояндагони шоистаи занону духтарони шарафманди ватани азизамонро дар ин толори муҳташам сарҷамъ мебинам ва дар шахси шумо тамоми занону духтарони иззатманди ҷумҳуриро самимона табрик ва таҳният мегӯям. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои боло бардоштани қадру манзалати занон тамоми тадбирҳои заруриро меандешад, зеро занону духтарон дар ҷомеаи мо нерӯи бузурганд. 11 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кормандони матбуотро бо иди касбияшон табрик гуфта, умед аз он намуданд, ки қаламкашони воситаҳои ахбори умум барои пойдории сулҳу осоиш, таҳкими соҳибистиқлолии Тоҷикистон, волоияти қонун,
бунёди ҷомеаи демокративу хуббунёди дунявӣ таъмини ваҳдат ва якпорчагии тоҷикистон азму талоши худро дареғ намедоранд. 11 март таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои ҷамъиятӣ баргузор гардид. дар ҷаласа роҳбарону намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятиву эҷодӣ иштирок доштанд. президенти мамлакат дар чорабинӣ таъкид намуданд, ки аҳдномаи ризояти ҷомеа 3 сол қабл ба имзо расид. аз ҳамон вақт корҳои ободонию созандагӣ оғоз гардида, рушди иқтисоди миллӣ ва сатҳи зиндагии мардум марҳила ба марҳила беҳтару хубтар гардид. эҳёву тарғиби суннату анъанаҳои миллӣ ҳамчун арзишҳои бебаҳо самти дигари сиёсати дохилии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. ин аст, ки ҷашни миллиамон Наврӯзи ҳумоюнқадам ҳамасола рангину пурҷило таҷлил мегардад. 13 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни сохтмони роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб дар қитъаи Саргазон Кӯлоб шинос шуданд. сарвари давлат ҳамроҳи роҳбарони сохтмон, вазорату идораҳои дахлдор ва муассисаҳои мутасаддии вилоят дар ҳудуди ноҳияҳои Данғараю Восеъ ҷараёни сохтмони роҳро аз назар гузаронида, бо рафти сохтмони 2 кӯпруки калони роҳи оҳан шинос шуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳукумати ноҳияи Восеъ машвара дороста як қатор вазифаҳо ба монанди муҳлати қатъӣ бо маблағ маводи зарурӣ ва қувваи барқ таъмин намудани сохтмони роҳ, сари вақт ба маҳалли сохтмон овардани релсо, зерравии онҳо, таҷҳизоти зарурии кӯпрукҳо ва беҳтар намудани шароити кору маишати коргаронро муайян намуданд. 15 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарияти комиссияи оштии миллӣ мулоқот намуданд. дар мулоқот масъалаҳои тезонидани ҷараёни истиқрори сулҳ дар заминаи созишномаи умумии сулҳ баррасӣ гардид. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бобати давом додани ҷараёни ҳамроҳ сохтани дастаҳои мусаллаҳи мухолифин ба ҷузу томҳои интизомии мамлакат, ба роҳ мондани хизмати онҳо мувофиқи низомнома ва ҳалли масъалаҳои бо озуқа ва либос таъмин намудани онҳо дастурҳои мушаххас доданд. 20 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни Наврӯз мардуми кишварро самимона муборакбод намуданд. дар паёми табрикӣ сарвари давлат аз ҷумла таъкид мешавад, ки Наврӯз яке аз қадимтарин ва азизтарин ҷашнҳои миллии мардуми ориёинажод буда, бо мурури замон ба иди ҳақиқат ҳам халқӣ табдил ёфтааст. аз ҳамин сабаб халқи мо беҳтарин орзуву умеди худро қабл аз ҳама бо Наврӯз, яъне соли нави анъанавии аҷдодии хеш мепайванданд. 22 март наврӯзгоҳи ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Данғара қарор гирифта буд. барномаи театри кунонидашудаи идона бо ҷалби ҳунармандони тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ, бозиҳову сабқатҳои наврӯзӣ ва суруду таронаҳои дилнишин дар васфи баҳору Наврӯз ва зебоиҳои табиати диёр меҳмонони хориҷиву ватаниро мафтун намуд. عید نوروز که عید بهار نازنین و ماهیت تاریخی و فرهنگی خود دارای مقامی خاص می باشد. این سنت ملی ما ریشه در عمق تاریخ دارد و راه هزار ساله ها را پشتی سر نموده است. با وجود این در زمانش عرب ها نوروز را چون سنتی غیر اسلامی معنی داد و حاکمان ایدئولوژی آخر باشند، برعکس آن را همچون مراسمی اسلامی ارزیابی نموده، هر کدام با مقصدهای غرضناک و تجدید آن مانع می شدند. ولی مردم ما که طبیعتاً روح و اراده شکست ناپذیر دارند، امکان نداد که این سنت میراثی نیاگانمان از بین برده شود. 30 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони вазорату идораҳо ва корхонаҳои калони саноатии мамлакат машварати корӣ доир намуданд. дар машварат ҳолати воқеии корхонаҳои калони саноатӣ ва бо иқтидори пурра фаъолият накардани онҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд ва сарвари давлат аз иҷро нагардидани қисми даромади бюҷети давлатӣ дар давоми семоҳаи аввали соли 1999 изҳори нигаронӣ намуда, дар назди масъулини соҳа барои ислоҳи камбудиҳо ва истифодаи самаранок аз ҳамаи шароиту имкониятҳои ҷойдошта дастуру супоришҳои мушаххас доданд. таъкид карда шуд, ки нақшаи ҷамъоварии андозҳои давлатӣ дар ин давра ҳамагӣ 38.7% иҷро гардидааст. 31 март
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони ҷумҳуриро ба муносибати иди саиди қурбон табрик гуфта иброз доштанд ки вазъияту шароите ки мо имсол иди саиди қурбонро таҷлил мекунем аз солҳои гузашта фарқи назаррас дорад. мушкилоте ки чанд соли охир ҷомеаи моро фаро гирифта буд, яъне нофаҳмию парокандагӣ тадриҷан аз байн рафта, эҳсоси гарми дӯстию бародарӣ рӯз то рӯз дар қалбҳои сокинони мамлакат амиқтар реша давонда истодааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори умед намуданд ки сокинони кишварамон барои таҳкими қиматтарин арзишҳои инсониву имонӣ, пеш аз ҳама дӯстию бародарӣ ба ҳамдигар, муҳаббату садоқат нисбат ба ватан, саховату мурувват дар ҳаққи дармондагону ниёзмандон талош мекунанд. 31 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои интизомии мамлакат машварат оростанд. дар машварат маълумоти вазирони амният ва корҳои дохилӣ дар бораи ҳолатҳои кушта шудани намояндаи халқ, раиси кумитаи қонунбарорӣ ва ҳуқуқи инсони маҷлиси олӣ Сафаралӣ Кенҷаев баррасӣ шуд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон супориш доданд ки ин ҷинояти разилонаро дар муддати кӯтоҳтарин тафтиш карда ба террористон ҳар чӣ зудтар мувофиқи қонун ҷазои сахт дода шавад. тибқи дастури муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷумлаи кормандони варзидаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва тартибот гурӯҳи зудамали тафтишотӣ ташкил карда шуд. 3 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раисони вилояти Ленинобод, Ҳозира Суғд, вилоятҳои Хатлон, Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ суҳбати телефонӣ намуда ҳисоботи онҳоро дар бораи вазъи кишту кори баҳорӣ ва рафти ислоҳоти иқтисодӣ дар мамлакат шуниданд. сарвари давлат эродҳои худро иброз дошта зарурати боз ҳам фаъол намудани рафти корҳоро дар ҳамаи сатҳҳо, ҳамчунин баланд бардоштани ҳисси масъулияти роҳбарон ва мутахассисонро дар ҳамаи зинаҳо таъкид карданд. 7 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни сохтмони роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб ва рафти корҳои саҳроӣ ба вилояти Хатлон сафар намуданд. сарвари давлат нахуст аз минтақаи сохташавандаи роҳ дар ҳудуди ноҳияи Восе дидан карда тамоми иншоотро аз назар гузарониданд. зимни суҳбат ба масъалаи таъмини саривақтии иншоот бо маблағ, васоити техникӣ, маводи сӯхт, қисмҳои эҳтиётӣ ва маош диққати ҷиддӣ дода шуд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар деҳаи Қурбоншаҳид сохтмони яке аз кӯпрукҳои роҳро бо дарозии зиёда аз 110 метр аз назар гузаронида ба роҳбарони вазорати идораҳои дахлдор супориш доданд ки масъалаи таъмини саривақтии иншоотро бо маблағ, васоити техникӣ, маводи сӯхт, қисмҳои эҳтиётӣ ва маош вазифаи аввалиндараҷа ҳисобанд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар хоҷагии Наврӯзи ноҳияи Москва ҳозира Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ба фаъолияти кишоварзон ва ҷараёни корҳои саҳроӣ мароғ зоҳир намуданд. сарвари давлат ҳамчунин бо омӯзгорону хонандагони мактаби миёнаи рақами 52 ва табибони беморхонаи марказии хоҷагии ба номи Мурод Раҳимов мулоқот намуданд. сипас президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи Фархор ташриф оварда деҳаи Сомончиро ки дар натиҷаи сел зарари калон дида буд аз назар гузарониданд. оянда солҳо мегзаранд, ин водиҳо ҳама обод мешавад, тараққӣ мекунад. сатҳи зиндагии мардум боз хуб мешавад, пеш меравад. ина мо барои худмон не, барои бо садсолаҳои дигар, барои набираву абираву авлодое ки баъди сари мо мемонанд, барои ҳамона дӯстӣ бошад, ваҳдат бошад, бародарӣ бошад, тинҷи амонӣ дар давлат ҳукмфармо бошад, то ки роҳбар тавонад вақте гӯем ки кории худша барои тану ободонӣ, тану барои беҳбудии сатҳи зиндагии мардум аст. шумо ҳаққонӣ тавонистед он роҳҳоеро ки Исмоили Сомонӣ карда буд дар амал ҷорӣ намоед. халқи ҳамин деҳа аз шумо бениҳоят миннатдор аст ва бо шумо фахр мекунад. дар оянда ҳамчун вориси асосии Исмоили Сомонӣ мо бо шумоем. худи ҳамон рӯз дар толори иттиҳодияи иҷоравии Гулистон маҷлиси фаъолон баргузор гардид. сарвари давлат вазъияти иқтисодию иҷтимоии ноҳияҳои Москва ҳозира Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва Фархорро ҳамаҷониба таҳлил намуданд.
ҳамчунин таваҷҷӯҳи ҳозирин ба сари вақт иҷро гардидани вазифаи ӯҳдадориҳояшон ҷалб карда шуд. сарвари давлат ба масъалаи иҷрои бюҷети давлатӣ, хусусигардонии моликияти давлатӣ ва барқарорсозии иқтисодиёт, ривоҷ бахшидани кишту кор, таъмини кишоварзон бо маводи ниёзи аввал, сари вақт анҷом додани кишти пахта, пардохти маош ва нафақа, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, пешгирии ҷинояткорӣ, мубориза бар зидди хариду фурӯши ғайриқонунии маводи мухаддир, омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён ва масъалаҳои дигар дахл карданд. 8 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси бо тантана бахшида ба рӯзи ғалаба иштирок намуда, тамоми собиқадорони ҷанги бузурги ватаниро ба муносибати ин сана табрик гуфта иброз доштанд, ки ҳукумати ҷумҳурӣ ба қаҳрамониҳои ҷангӣ ва меҳнатии иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва собиқадорони арсаи заҳмат ҳамеша бо диди қадрдонӣ менигарад ва бо вуҷуди мушкилоти муайяни иқтисодӣ масъалаи ғамхорӣ намудан ба собиқадорони ҷангу меҳнатро ҳамеша дар мадди назари худ мегузорад. таъкид шуд, ки илова ба қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, ҳамчунин амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 апрели соли 1998 доир ба пардохти ҷубронпулӣ барои сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётии автомошинаҳои маъюбон ва иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ нашр гардид. ҳукумати ҷумҳурӣ мин баъд низ ҷиҳати беҳбудии шароити зисту зиндагии иштирокчиёни ҷанг ва собиқадорони меҳнат тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. 14 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 11 маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати якум дар шаҳри Душанбе иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар оғози суханронияшон ба вакилони халқ дар маҷлиси олӣ роҷеъ ба натиҷаҳои сафарашон ба Амрико, Австрия ва шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия иттилоъ доданд. сарвари давлат баъдан вазифаҳои аввалиндараҷаеро зикр намуданд, ки ба иҷрои барномаи иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 1999-2000 вобаста мебошад. 20 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими оғози сохтмони нақби анзоб иштирок намуда, дар ҷамъомади тантанавӣ, ки дар даромадгоҳи ин иншооти муҳим баргузор гардид, суханронӣ карданд. сарвари давлат кормандонро бо оғози сохтмони нақби анзоб табрик карда иброз доштанд, ки сохтмони ин қитъаи роҳ барои ҳамаи мо боз ҳам як имтиҳони навбатии ватансозиву ватандорӣ, боз як озмоиш дар роҳи таҳкими истиқлолият ва иқтисодиёти кишвар мебошад ва дар кандани ҳар як ваҷаб нақб ва кушодани ҳар қадам роҳ садҳо мушкилот пешорӯи мо қарор мегирад. дарёфти маблағ, таҷҳизот, масъолаи сохтмон, техникаи кӯҳканиву раҳкушоӣ, кашидани хати интиқоли барқ, бунёди нақби ҳавософкунӣ ва шабакаҳои зидди тарма аз ҷумлаи онҳост. бунёди нақбҳо бо таваҷҷӯҳ ба мавқеи ҷуғрофии Тоҷикистон барои таъмини бемамонияти ҳаракати нақлиёт дар ҳама фасли сол хеле муҳим ба ҳисоб меравад. сохтмони нақби анзоб ҳанӯз дар замони шӯравӣ соли 1982 оғоз гардида буд, вале он замон мисли дигар лоиҳаҳо нақби анзоб танҳо 21,5 метр канда шуд ва лоиҳа қатъ гардид. иродаи қавии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки бунёди нақби анзоб дубора оғоз карда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон он замон изҳор карда буданд, ки бо нохун бошад ҳам аз дили санги хоро нақбро меканем. 25 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аъзои гурӯҳи тамос, мутасаддии иҷрои созишномаи умумии сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҷумҳурӣ мулоқот карданд. дар рафти мулоқот роҷеъ ба масъалаҳои вобаста ба ҷараёни истиқрори сулҳ дар Тоҷикистон ба таври ошкорою самимона табодули назар карда шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳамияти тезонидани ҷараёни татбиқи давра ба давраи созишномаи умумии истиқрори сулҳро бо риояи қатъии ҳамаи меъёрҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд. аъзои гурӯҳи тамос зимни мулоқот изҳор намуданд, ки ҷидду ҷаҳдашонро дар таҳкими ҷараёни истиқрори сулҳ бештар хоҳанд сохт. 25 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба гурӯҳи калони арбобони давлатӣ, ходимони илм, техника, фарҳанг, намояндагони бахшҳои мухталиф, гурӯҳҳои олимони ҷавон дар асоси қонун оид ба ворид намудани тағйироту иловаҳо ба қонун дар бораи мукофотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳодатномаҳою нишонҳои сарисинагии корманди шоистаи Тоҷикистон, арбоби илм ва техникаи Тоҷикистон, ҳуқуқшиноси шоистаи Тоҷикистон, арбоби ҳунари Тоҷикистон ва рассоми халқии Тоҷикистонро
طبق قانون مذکور پیش بینی شده سپاریدند. محترم امامعلی رحمان در جریان سپاریدن مکافات‌ها از سهم بزرگی نمایندگان ساحه‌های گوناگون در رشد بخش‌های گوناگون اقتصادی ملی مملکت یادآور شده اظهار نمودند که راهبریت دولت و حکومت جمهوری خدمت آنها را در نزد خلق و وطن پیوسته قدر خواهند کرد. 26 مای президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри хуҷанд сафар карда бо роҳбарон ва кормандони масъули мақомоти интизомии вилоят машварати корӣ доир намуданд. дар машварат ҷараёни иҷрои қарорҳои машварати ҷумҳуриявии намояндагони мақомоти ҳифзи қонуну тартибот ва сохторҳои интизомӣ ки 9 феврали соли 1999 баргузор гардида буд мавриди муҳокима қарор гирифт. аз ҷумла дар мулоқот вобаста ба тақвияти мубориза алайҳи ҷинояткориҳои иқтисодӣ, терроризм ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир супоришҳои қатъӣ дода шуд. 1 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фармон дар бораи таъсис додани агентии назорати маводи нашооварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон имзо намуданд. фармони мазкур бо мақсади пурзур ва пурсамар намудани мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашоовар, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо, инчунин таҳти назорат қарор додани гардиши қонунии онҳо баҳри амалӣ кардани протоколе ки байни ҷумҳурии тоҷикистон ва дафтари созмони милали муттаҳид оид ба назорати маводи нашоовар ва пешгирии ҷинояткорӣ 27 апрели соли 1999 имзо гардидааст қабул гардид. 10 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади шиносоии наздик бо фаъолияти коллективи меҳнатии заводи алюминии тоҷикистон ба шаҳри турсунзода омаданд. сарвари давлат аз корхонаи алюминии тоҷикистон дидан карда бо аҳли заҳмат ва мутахассисони корхона мулоқот карданд. дар ҷараёни вохӯрӣ мубодилаи судманди афкор сурат гирифт. президенти мамлакат ҳамчунин бо иқтидорҳои истеҳсолӣ ва ҷараёни тавлиди маҳсулот бевосита шинос шуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки таҳлили фаъолияти корхона аз соли 1997 ин ҷониб нишон медиҳад ки ҳар моҳ афзун гардонидани ҳаҷми маҳсулот ва беҳтар намудани сифати он ба назар мерасад. соли 1997 ҳамагӣ 39% маҳсулоти корхона алюминии нави олӣ буда, соли 1998 ҳаҷми истеҳсоли алюминии нави олӣ то 73.3% ва дар давоми 5 моҳи соли 1999 то 93% зиёд шуд. танҳо сифат ва кам гардидани арзиши аслии истеҳсоли алюминӣ кафолати қатъии фаъолияти ояндаи корхона буда метавонад. 12 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар горди президентӣ дар маросими савгандёткунии ҷавонписароне ки барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон даъват шуда буданд иштирок доштанд. сарвари давлат аз ҷумла иброз карданд ки имрӯз барои ҳар яки шумо рӯзи таърихӣ мебошад, зеро шумо қасам ёд мекунед ки дар горди президенти мамлакат софдилона хизмат хоҳед намуд. ба назари ман дар ин горд хизмат кардан бароятон бояд шарафи бузург бошад. аз ин рӯ шуморо лозим аст ки нисбат ба дигар аскарони ҷузу томҳои мамлакат бо рафтору муносибати хуби худ намунаи ибрат бошед. минбаъд дар назди сардор ватан модари худ вазифадор ҳастед ки бо интизому дорои маданияти баланд бошед. агар ҳар яки шумо волояти қонунро дарк намоед, боварии комил дорам ки ҳамагон аз рафтору интизом, далерӯю шуҷоатнокии шумо қонеъ мегарданд. боварии комил дорам ки дар муддати 2 сол аз ҳар яки шумо ҷавонони ба ору номуси миллат ва дорои маданияти баланд ба камол мерасанд, таъкид намуданд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар фарҷоми сухан. 12 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи омодагӣ ба таҷлили 1100-солагии давлати Сомониён бо ҷараёни корҳои ободонӣ дар муҷтамаи ваҳдати пойтахт шинос гардиданд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар меҳмонхонаи Октябр ки яке аз иншоотҳои идона мебошад, бо рафти корҳои ободониву барқарорсозӣ мароғ зоҳир намуданд. аз 15 то 17 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Хатлон ташриф оварданд. дар қисмати 827 роҳи оҳан ки аз ҳудуди ноҳияи Восе мегузарад, сарвари давлат рафти корҳои заминҳамворкуниро аз назар гузарониданд. дар ин минтақа беш аз 300 нафар коргарону механизаторони раёсати сохтмони Норакгестрой ва Роғонгестрой меҳнат мекунанд. ҳангоми мулоқот бо аҳли заҳмати ин коргоҳ
сохтмончиён сарвари давлатро бовар кунониданд ки то 1 августи соли 1999 тамоми корҳоро ба анҷом расонида роҳро барои истифода омода месозанд. сарвари давлат рафти корҳои роҳсозиро дар дигар қитъаҳои роҳ низ аз назар гузаронида ба сифати сохтмони иншооти сунъӣ мароғ зоҳир карданд. зимни суҳбату мулоқотҳо сарвари давлат ба масъалаи таъмини саривақтии объектҳо бо маблағ, маводи сӯхт, васоити техникӣ, қисмҳои эҳтиётӣ ва ғайра диққати махсус доданд. он рӯз коргарони раёсати сохтмони иншооти обию барқии норак дар минтақаи қурбоншаҳид яке аз кӯпрукҳои калонтарини ин шоҳроҳро аз болои дарёи сурхоб ба истифода доданд. сарвари давлат дар вазъияти ботантана лентаи рамзиро бурида бинокоронро табрик намуданд. худи ҳамон рӯз сарвари давлат ба ноҳияи Москва ҳозира Мир Саид Алии Ҳамадонӣ омаданд. сарвари давлат ба масъалаҳои мустаҳкам кардани соҳилҳои ин минтақа дахл намуданд. ёдовар шуданд ки ҳар сол бар асари баланд гардидани сатҳи оби дарёҳо ба хоҷагии халқ зарари калон мерасад. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои мустаҳкам кардани соҳилҳо дар ҳудуди маркази обтақсимкунии Чӯбек мароғ зоҳир намуда ҷараёни корҳоро дар ин самт ғайри қаноатбахш собида ба масъулини соҳа дастур доданд ки корҳои соҳил мустаҳкамкуниро дар асоси талаботи лоиҳавӣ ба роҳ монанд, то ки ҳар сол чунин ҳодисаҳо ба миён наояд. сарвари давлат аз бригадаи якуми савораи тирандози вазорати мудофиа дидан карда бо афсарони ин бригада мулоқот намуданд ва аз ҳолати омодабошии онҳо арзи қаноатмандӣ карда зикр доштанд ки бо фармонашон бештар аз 20 нафар сарбозони бригада ки ҳангоми хизмат рафтору ахлоқи намунавӣ нишон додаанд барои таҳсил ба мактабҳои олии мамлакат роҳхатҳои имтиёзнок дода мешаванд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қитъаи 1128 роҳи Қурғонтепа-Кӯлоб бо рафти корҳои сохтмону танзими кӯпруки калонтарини шоҳроҳ шинос шуданд. дарозии ин кӯпрук 156 метр буда, алҳол 30% корҳои сохтмонии он анҷом ёфтааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди роҳсозон вазифа гузоштанд ки ин иншооти муҳимро то 15 август ба истифода диҳанд. сарвари давлат шиносоиро бо қисматҳои дигари роҳ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб идома доданд. дар фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб ҳазорҳо нафар сокинони шаҳру ноҳия сарвари давлатро самимона истиқбол намуданд. дар ҷараёни мулоқот бо собиқадорони ҷангу меҳнат аз тадбирҳои роҳбарияти давлату ҳукумат дар роҳи баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, таҳкими сулҳу салоҳ ва дигар самтҳои фаъолияти пешгирифтаи мақомоти кишвар ёдовар шуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худи ҳамон рӯз аз вокзали роҳи оҳани шаҳри Кӯлоб дидан карданд. дар саҳни майдони вокзал ҷамъомади бошукӯҳ баргузор гардид ки дар он сарвари давлат суханронӣ намуданд ва роҷеъ ба таҳкими ваҳдати мардуми ҷумҳурӣ маълумот дода изҳор доштанд ки дар мамлакат раванди созандагию ободонӣ бо муваффақият давом дорад. 16 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақбараи олими кабир ва орифи шаҳир Мир Саид Алии Ҳамадониро зиёрат карданд. худи ҳамон рӯз корхонаи қолинҳо дар шаҳри Кӯлоб кушода шуд. ба муносибати ифтитоҳи корхона ҷамъомади бошукӯҳ баргузор гардид ки дар он сарвари давлат суханронӣ намуданд. 16 июн дар шаҳри Кӯлоб инчунин ширкати истеҳсолии Абрешим ба кор шурӯъ кард. сарвари давлат дар маросими ифтитоҳ иштирок намуданд ва бо коргоҳҳои ширкат шинос шуданд. баъд аз он сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолони шаҳру ноҳия машварат оростанд. дар машварат натиҷаи фаъолияти иҷтимоиву иқтисодии вилоят дар давоми 5 моҳи соли 1999 ҷамъбаст ва вазифаҳои оянда муайян карда шуд. 17 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарияти иттиҳоди нерӯҳои мухолифин мулоқот намуданд. зимни мулоқот дар мавриди татбиқи созишномаи умумии сулҳ ва ризояти миллӣ дар шароити имрӯза ва зарурати сурат бахшидани он табодули афкор сурат гирифта протоколи татбиқи хулосаи гурӯҳи кории ҳукумат ва иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷикро имзо намуданд. гуфта шуд ки роҳбарияти иттиҳоди нерӯҳои мухолифин ҳангоми пешниҳоди номзадҳо ба мақомҳо аз рӯи ислоҳоти сифоизаи ҳукумат талаботи созишномаи умумии истиқрори сулҳро риоя менамоянд. комиссияи оштии миллӣ то 25 июни соли 1999 матни лоиҳаи тағйиру иловаҳоро ба конститутсия тайёр ва ба президент пешниҳод менамояд. 18 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи ҳайати мушовараи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. сарвари давлат иброз доштанд ки баъди воқеаҳои февралӣ фаъолияти кормандони соҳа рӯ ба беҳбудӣ овардааст, вале дар баробари ин камбудиҳои зиёде низ вуҷуд дорад. мубориза бар зидди нашамандӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба шумор рафта,
то ҳол ҳалли худро наёфтааст. дар 5 моҳ 780 воқеаи бо наркобизнес алоқаманд ба қайд гирифта шудааст. инчунин ҳолати фош намудани ҷинояткорӣ дар ҷумҳурӣ дар сатҳи паст қарор дорад. шумораи дидбонгоҳҳои ғайриқонунӣ дар роҳҳои мошингарди ҷумҳурӣ хеле зиёд мебошанд. масалан дар роҳи мошингарди душанбе шаҳри Туз 15 дидбонгоҳ, душанбе Кулоб 16 дидбонгоҳ, душанбе Кофарниҳон 8 дидбонгоҳ ва душанбе Уротепа 21 дидбонгоҳ вуҷуд дорад, таъкид намуданд дар суханронияшон сарвари давлат. 23 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тайёрӣ ба ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён дар пойтахти мамлакат аз рафти сохтмони иншооти идона дидан карданд. сарвари давлат нахуст бо ҷараёни сохтмони маҷмӯаи меъмории ваҳдати миллӣ шинос гардиданд. ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо рафти тармими меҳмонхонаи Душанбе шинос шуданд. меҳмонхона мувофиқи нақша бояд ба талаботи меъёрҳои байналхалқӣ мувофиқ гашта, рӯзҳои таҷлили ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён меҳмонони сершуморро аз гӯшаю канорҳои ҷумҳурӣ ва мамлакатҳои хориҷӣ қабул кунанд. 26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати дуввумин солгарди имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Тоҷикистон тариқи телевизион суханронӣ намуда иброз доштанд, ки сокинони мамлакат соли дуюм аст, ки рӯзи ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллиро дар Тоҷикистон ҷашн мегиранд. баъди қабул гардидани ин ҳуҷҷати таърихӣ ва барқарор шудани сулҳу субот, ҷумҳурии Тоҷикистон ба давраи нави тараққиёти иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ ворид гардид. дар давоми чанд соли охир дар қатори мафҳумҳои муқаддаси ватан, модар, сулҳ ва истиқлолият калимаи ваҳдат низ мақоми арзанда гирифт. баъди ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Тоҷикистон, фазои мусоиди сиёсӣ фароҳам омада, пояҳои давлат ва истиқлолият мустаҳкам гардиданд. 26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати дуввумин солгарди имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ машварат гузарониданд. сарвари давлат зимни суханронияшон зикр намуданд, ки сулҳ дар кишвари мо бебозгашт аст. дигар ягон қуввае наметавонад, ки пеши роҳи моро гирад. ва бо ин санаи фархундаи миллӣ президенти мамлакат мардуми кишварро самимона табрик намуданд. 27 июн мардуми Тоҷикистон бо ифодаи шукргузорӣ аз сулҳу субот ва амнияти комил дуюмин солгарди имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллиро бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. ваҳдати миллӣ ва истиқлоли давлатӣ дар таърихи давлатдорӣ ва сарнавишти миллати тоҷик ҳамчун сарчашмаи якдилӣ, якдигарфаҳмӣ ва дӯстию рафоқат пазируфта шуда, оғози марҳилаи сифатан нав арзёбӣ мегардад. 28 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарияти комиссияи оштии миллӣ мулоқот намуданд. дар ҷараёни мулоқот лоиҳаи тағйиру иловаҳо ба Конститутсия Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки онро комиссияи оштии миллӣ ба сарвари давлат манзур намудааст, инчунин масъалаҳои марбут ба таъини номзадҳои иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик ба ҳайси раисони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар доираи саҳмияҳои 30% ва суръатбахшии раванди иҷрои протоколи татбиқи хулосаи гурӯҳи кории ҳукумат ва иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик аз 17 июни соли 1999 мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. изҳори итминон шуд, ки минбаъд низ ҳамаи масъалаҳои раванди сулҳ аз тариқи муколамаи сиёсӣ ҳалли мусбии хешро пайдо карда, пас аз иҷлосияи Маҷлиси Олии Ҷумҳурӣ ба раванди татбиқи амалии созишномаи умумии сулҳ ба таври назаррас суръат ва тақвият бахшида мешавад. 29 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳуриро доир намуданд. бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 1 июли соли 1999 андозаи ҳадди аққали ҳаққи қалами муаллифон ва дигар иловапулиҳо ҷиҳати беҳдошти кормандони дорандаи унвони илмӣ ва эҷодкорон муайян гардиданд. мутобиқи моддаи 69 Конститутсия Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ворид намудани тағйиру иловаҳо ба сохтори ҳукумат, вазорати ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ташкил шуда, барои омӯзиш ва тасдиқ ба Маҷлиси Олӣ пешкаш гардид. 30 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 12 Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати якум ширкат варзиданд.
президенти ҷумҳурӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳузури намояндагони халқ мулоҳизаҳояшонро роҷеъ ба масъалаи робита ба парлумон ва масъалаҳои ҳуқуқ баён карда, намояндагони халқро даъват карданд ки ба истиқрори созгории миллӣ танҳо бо роҳҳои сиёсӣ ноил гарданд ва бо ҳамин ваҳдати халқҳои Тоҷикистонро таъмин намоянд. 1 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқаррар намудани иловапулӣ ба маоши шахсони дорандаи унвони илмӣ ва ҷудо намудани маблағ барои баланд бардоштани андозаи ҳадди аққали подоши хизматии эҷодкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба коллеҷҳои омӯзгорӣ табдил додани як қатор омӯзишгоҳҳо имзо гузоштанд. бо имзои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавасмандии моддӣ барои шахсони дорандаи унвони илмӣ ки то соли 1992 рисолаҳои илмиро ҳимоя намуданд, дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ иловапулӣ дар ҳаҷми 30% маоши хизматӣ муқаррар карда шуд. 2 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси комиссияи оштии миллӣ мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси комиссияи оштии миллӣ аз ҷараёни иҷрои протоколи амалӣ сохтани хулосаҳои гурӯҳи ҳукумат ва иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик аз 17 июни соли 1999 ва умуман созишномаи умумии сулҳ изҳори қаноатмандӣ намуданд. қайд карда шуд ки дар марҳалаи тезонидани ҷараёни иҷрои паймонҳои сулҳ ва дар ин марҳила пурра иҷро кардани протоколи масъалаҳои низомӣ ба фаъолияти ошкоро шурӯъ намудани ҳизбҳои сиёсии мухолифин, гузаронидани райдиҳии умумӣ дар масъалаи даровардани тағйирот ба конститутсия рӯзи 26 сентябри соли равон ва сипас баъди қабули қонуни нави интихоботи парлумон пешбинӣ карда мешавад. 6 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор фармонҳоро ба имзо расониданд. дар заминаи кумитаи оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. 9 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси умумиҷумҳуриявӣ доир ба танзими расму оинҳои миллӣ суханронӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд ки бо мақсади расидан ба рӯзгори пурсаодат дар баробари ҳалли мушкилоти иқтисодӣ ва пеш гирифтани роҳи ободонию созандагӣ мо бояд боз як силсила монеаҳои маънавиро бартараф намоем, зеро вазъи ногувори риояи расму оинҳо ва маросиму анъанаҳои халқӣ бемуболиға дар роҳи пешрафт ва расидан ба сохти солим ва мутамаддини иҷтимоӣ ба монеаҳои ҷиддӣ табдил ёфтааст. танзими расму оин ва анъанаҳо ҷанбаи хеле муҳими масъалаи миллӣ мебошад. бояд аз души мардум ташвишу хароҷот ва бори нолозимро сабук кунем ки боиси коста гардидани нерӯи эҷодии халқ нагардад, таъкид намуданд сарвари давлат. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зикр намуданд ки ташкили комиссияҳои расму оин аз ҷониби ҳукуматҳои маҳаллӣ, раисони ҷамоаҳои деҳот, шӯроҳои маҳаллӣ, шӯроҳои кӯҳансолон, собиқадорони ҷангу меҳнат ва одамони рӯзгордидаву бо фарҳанг зарур ва муфид аст. 9 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фармон дар бораи ҷашну маъракаҳо ва расму оинҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон имзо гузоштанд. бо мақсади танзими ҷашну маъракаҳои серхарҷ ва расму оинҳое ки ба сатҳи зиндагии мардум таъсири манфӣ мерасонанд ва боиси пайдоиши низои иҷтимоӣ дар байни шаҳрвандон мегарданд, инчунин ба хотири таблиғу ташвиқи расму оинҳое ки ба инкишофи шахс, тарбияи ахлоқи ҳамида ва эҳтироми арзишҳои миллию умумибашарӣ мусоидат мекунанд, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармон доданд ки раисони вилоятҳо, шаҳрҳо ва ноҳияҳо дар асоси меъёрҳои ҳуқуқҳои конститутсионӣ фикру мулоҳиза ва пешниҳодҳои сокинони маҳалҳо доир ба камхарҷ гузаронидани ҷашну маъракаҳо, расму оинҳо дастурҳо таҳия созанд. инчунин як қатор вазорату идораҳои дахлдорро дар қатори дигар ӯҳдадориҳое ки ба ин самт равонаанд вазифадор намуданд ки ҷашну маросим ва оину суннатҳои мардумиро ки ба ташаккули худшиносии миллӣ, эҳтироми ватан, ғановати хазинаи маънавии мардум мусоидат мекунанд, омӯхта низомномаи намунавии гузаронидани ҷашну маросимҳоро таҳия ва пешниҳод намоянд. 9 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қарор дар бораи натиҷаҳои санҷиши комиссияи ҳукуматӣ оид ба фаъолияти ҳукумат ва мақомоти дигари идоракунии давлатии шаҳри Уротепаи вилояти Ленинобод имзо гузоштанд.
10 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз деҳаҳои бар асари фалокати табиии рӯзҳои 6-7 июли соли 1999 осебдидаи собиқ вилояти ленинобод дидан карданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолияти сохторҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ барои рафъи оқибатҳои офати табиӣ бевосита шинос гардида, таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба зарурати риояи ҳатмии принсипи адолати иҷтимоӣ дар мавриди амалӣ сохтани тадбирҳои рафъи оқибатҳои офати табиии ноҳияи Ашт ҷалб намуданд. сарвари давлат дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки роҳбарони сохторҳои вилоятию шаҳрӣ ва ноҳиявӣ машварати корӣ доир намуда, онҳоро вазифадор карданд, ки хонаҳои пурра хароб гардида то моҳи октябр ва қисман хароб шуда то моҳи сентябр барқарор карда шаванд. 12 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳуриро доир намуданд, ки дар он масъалаи андешидани тадбирҳои таъхирнопазири бартараф кардани оқибатҳои офати табиии рӯзҳои 6-11 июли соли равон дар мамлакат ба вуқӯъ пайваста ва расонидани кӯмак ба зарардидагон мавриди баррасӣ қарор гирифт. аз рӯи ин масъала муовини сарвазири ҷумҳурӣ раиси комиссияи давлатии ҳолатҳои фавқулода Исмат Эшмирзоев ҳисобот дода зикр кард, ки дар натиҷаи фалокат баробари вайрон шудани хонаҳои истиқоматӣ, биноҳои маъмурию ҷамъиятӣ, хаттҳои интиқоли барқу алоқа, роҳҳои мошингард, кӯпрукҳо, иншооти кишоварзӣ ва хоҷагиҳои дигар теъдоди зиёди одамон низ ҳалок шуданд. дар ноҳияи Ашт бар асари фалокат 19 нафар ҳалок, 23 нафар маҷрӯҳ ва 3 нафар беному нишон гум шуд ва беш аз 300 хонаи истиқоматӣ пурра, зиёда аз 400 хона қисман хароб гардида, садҳо нафар одамон бесарпаноҳ мондаанд. маблағи умумии зарари фалокат аз 8 миллиард рубл ҳам бештар мебошад. бар асари фалокат ба хоҷагиҳои халқи ноҳияҳои Ҷиргатол, Айнӣ, Варзоб, файзободу ҳисор, дарвоз ва ғайра зиён расид. ҷиҳати бартараф кардани оқибатҳои офат дар маҳалҳо тадбирҳои амалӣ андешида шудаанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи Айнӣ рафта бо мақсади ҳар чӣ зудтар бартараф кардани оқибатҳои офат ва расонидани кӯмакҳои ҳаматарафа ба осебдидагон ба аъзои комиссияи давлатии ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ дастуру маслиҳатҳо доданд. дар маҷлис сарвари давлат роҳбарони вазорату идораҳои дахлдорро вазифадор намуданд, ки ҷиҳати ҳар чӣ зудтар расонидани кӯмак ба зарардидагон ва бо масъалаҳои сохтмонӣ таъмин намудани осебдидагон тамоми захираҳои мавҷударо истифода баранд. ҳамчунин ҳукумати ҷумҳурӣ қарор қабул кард, ки тибқи пешниҳоди комиссияи давлатии ҳолатҳои фавқулода ба оилаҳои зарардида ва шахсони ҳалокшуда ба андозаҳои гуногун кӯмаки якдафаина ва барои сохтани хонаҳои нав ба ҳар як оила ва ҳар як аъзои он меъёрҳои кӯмак муайян карда шаванд. 13 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои таъхирнопазири рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва расонидани кӯмак ба зарардидагонро имзо гузоштанд. қарори ҳукумат расонидани кӯмаки якдафаинаро ба оилаҳои ҳалокшудагон ва зарардидагон ба чунин андоза муқаррар намуд. барои ҳар як шахси дар натиҷаи офат ҳалок гардида 100 000 рубл, барои ҳар як оила барои сохтмони хонаи истиқоматӣ ба ивази хонаи истиқоматӣ аз офати табиӣ вайроншуда 300 000 рубл ва ба сардори оилаҳои аз офати табиӣ зарардида 5 000 рубли ва ба ҳар як узви оила 3 000 рубл. 16 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи ба донишгоҳи славянии тоҷикистону Россия барои мустаҳкам намудани таҳкурсии моддию техникӣ, таъмир ва ободонии биноҳои таълимӣ аз ҳисоби фонди эҳтиётии сарвари давлат ҷудо намудани 30 миллион рубл фармоиш ба имзо расониданд. 22 июл ба қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ ва муқаррар намудани рӯзи забон дар ҷумҳурии тоҷикистон 10 сол пур шуд. ба ин муносибат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони мамлакатро табрик намуданд. дар он аз ҷумла гуфта мешавад: ба таҷлили ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён рост омадани 10-солагии рӯзи забони давлатӣ бисёр рамзӣ ва боиси ифтихор аст. дар тӯли ин 10 сол мавқеи забони тоҷикӣ ҳамчун забони давлатӣ дар тамоми соҳаҳои ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии мамлакат мустаҳкам гардид. сарвари давлат таъкид карданд, ки мардуми сарбаланди мо аз мақоми давлатӣ гирифтани забони оламшумули худ меболад ва бо ҳисси боварӣ ба ояндаи умедбахш менигарад. 31 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иштирокчиёни экспедитсияи байналмилалӣ оид ба фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба ҳузур пазируфтанд.
бояд таъкид кард ки дар ҳайати экспедитсияи байналмилалӣ кӯҳнавардон аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Олмон ва Австрия шомил буданд. Сарвари давлат ба иштирокчиёни экспедитсияи байналмилалӣ тамға бо рамзи Исмоили Сомонӣ ва нома ба ҷавонони асри 21-ро тақдим намуданд ки кӯҳнавардон онро дар нуқтаи баландтарини қуллаи Исмоили Сомонӣ насб карданд. 7 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иштироки роҳбарони мақомоти интизомӣ ва ҳифзи ҳуқуқ ва тартиботи мамлакат машварат гузаронданд. дар машварат таъкид гардид ки вобаста ба нашри изҳороти иттиҳоди мухолифини тоҷик дар бораи барҳам додани дастаҳои мусаллаҳи он аз 3 августи соли 1999 ҷадвали тадбирҳои ихтиёран споридани аслиҳа ва лавозимоти ҳарбии ғайриқонунии ҳанӯз дар дасти аҳолии минтақаҳои собиқи муқовимати ҳарбию сиёсӣ буда тасдиқ карда шуд. шахсоне ки то 24 августи соли 1999 аслиҳаи ғайриқонунии худро ихтиёран месупоранд, аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод карда мешаванд. баъди гузаштани ин муҳлат барои маҷбуран мусодира кардан ва ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашидани шаҳрвандон ва гурӯҳҳое ки аз ихтиёран супоридани аслиҳа ва лавозимоти ҷангии худ саркашӣ карданд, тадбирҳои иловагӣ андешида хоҳад шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукуматҳои маҳаллии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои минтақаи Қаротегин, шаҳри Норак, ноҳияи Ленин ҳозира Рӯдакӣ, Файзобод ва Кофарниҳон ҳозира Ваҳдат супориш дода аҳли ҷомеа ва зиёёни ин ноҳияҳоро даъват намуданд ки барои таъмини риояи қонуният, тартибот ва амнияти аҳолӣ дар арафаи ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён гузаронидани райпурсии умумихалқӣ дар масъалаи даровардани тағйиру иловаҳо ба Конститутсияи ҷумҳурӣ тадбирҳои муассир андешанд. 16 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандони соҳаи тандурустии кишвар ба муносибати иди касбияшон паёми табрикӣ ирсол намуданд. дар паёми табрикӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони соҳа омадааст ки иди табибон дар арафаи ҷашнҳои бузургу воқеан таърихӣ, рӯзи истиқлолият, таҷлили 1100-солагии давлати Сомониён ва анҷумани чоруми тоҷикони дунё баргузор мегардад. 19 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони вазорату идораҳо, ҳукуматҳои маҳаллӣ ва кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон машварат намуданд. дар машварат масъалаҳои омодагӣ ба тадбирҳои идона бахшида ба 1100-солагии давлати Сомониён дар давраи хотимавии онҳо муҳокима шуданд. баъд аз вобаста намудани вазорату идораҳо ҷиҳати қабули меҳмонон таъкид карда шуд ки то рӯзи ҷашн дар мамлакат зиёда аз 200 корхонаи муассиса ва ниҳодҳои гуногуни фарҳангию хизматрасонӣ ба истифода дода мешаванд. 27 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор хизматчиёни қушунҳои ҳарбии Федератсияи Русия дар Тоҷикистон барои комёбиҳояшон дар таҳкими сулҳу дӯстӣ, роҳбарӣ ва идораи нерӯҳо, таъмини тайёрии олии ҳарбӣ, ташкили ҳифзи сарҳад, мардонагиву ҷасорат ҳангоми иҷрои вазифа, корнамоии зимни мудофиаи сарҳадоти ҷумҳурӣ, таҳкими амнияти миллӣ, орденҳои дӯстӣ, спитамен, шараф, медалҳои ҷасорат, шафқат, марзбони шуҷои Тоҷикистон ва ифтихорномаҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро тақдим намуданд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия шарики стратегӣ мебошанд ва дар оянда низ ҳамкориҳои сиёсию амниятӣ боз ҳам густариш хоҳанд ёфт. 31 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи таҷлили 1100-солагии давлати Сомониён намояндагони илму адаб, фарҳанг, арбобони давлатию ҷамъиятӣ ва ашхосеро ки дар рушду нумӯи Тоҷикистон саҳмгузорӣ карданд, бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардониданд. ба онҳо барои фаъолияти бузург дар рушду густариши соҳаҳои гуногун, меҳнати фаъолона ва самарабахш дар таҳкими сулҳу дӯстӣ ва ҳамкории байни халқҳо, хизматҳои махсус ва саҳми арзанда дар тараққиёти адабиёти тоҷик, офаридани асарҳои барҷастаи бадеӣ, асарҳои тасвирӣ, инкишофи санъати мусиқӣ ва кино, маҳорати баланди сарояндагӣ, воситаҳои ахбори омма, фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ, кашфиёти илмию техникӣ ки ба тезонидани суръати тараққиёти илмию техникӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ ва маорифу фарҳанг мусоидат мекунанд, орденҳои ситораи президенти Тоҷикистон,
исмоили сомонӣ, дӯстӣ, спитамен, шараф ва медали шафқат, унвонҳои ифтихории ҳунарпешаи халқии тоҷикистон, арбоби илм ва техникаи тоҷикистон, рассоми халқии тоҷикистон, ҳуқуқшиноси шоистаи тоҷикистон ва ифтихорномаҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар маросими тантанавӣ супорида шуд. 31 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон унвонии омӯзгорону устодон ва донишомӯзони ҷумҳурӣ паёми табрикӣ ирсол доштанд. дар паёми табрикиашон қайд карданд ки соли нави таҳсил ва рӯзи дониш имсол ба таҷлили ҷашни фархунда, яъне 1100-солагии давлати Сомониён ва 8-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. маҳз истифодаи таҷрибаи таърихии давлатдории Сомониён имкон дод ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳи гуфтушунид муноқишаи байни тоҷиконро ҳал намоем ва дар кишварамон сулҳу салоҳро бебозгашт барқарор созем. 31 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён ба ноҳияи Ҳисор, ҳозира шаҳри Ҳисор ташриф оварданд. сарвари давлат нахуст дар маросими ба истифода додани беморхонаи нави ноҳиявии касалиҳои сирояткунанда иштирок карданд. бо кӯшишу талошҳои бевоситаи президенти мамлакат бемористони мазкур аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ сохта шудааст. сарвари давлат таъкид намуданд ки то рӯзҳои ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён дар ҷумҳуриямон боз якчанд иншооти ҷашнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. ҳамчунин дар маркази ноҳияи Ҳисор, ҳозира шаҳри Ҳисор, мулоқоти президенти мамлакат бо фаъолон баргузор гардид. сарвари давлат таъкид намуданд ки танҳо соли 1999 дар ҷумҳурӣ қариб 500 иншооти ҷашнӣ ба истифода дода мешавад. 2 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ба истифодадиҳии роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти мамлакат дар марҳилаи ниҳоӣ бо кори сохтмончиён шинос шуда, нахуст дар ноҳияи Восе зимни мулоқот бо фаъолон ва аҳли ҷомеаи ноҳия таваҷҷӯҳи намояндагони ноҳияро ба вусъати корҳои омодагӣ ба ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён, ҷамъоварии ҳосил, дигар корҳои саҳроӣ ва таҳкими қонуният ҷалб намуданд. сипас президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қитъаи 1128 роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб дар маросими тантанавии ба истифода додани кӯпруки калонтарин ва охирини ин роҳ ки аз болои дарёи Рӯйохсӯ мегузарад иштирок намуда лентаи рамзиро буриданд. дар ҷамъомад муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми сохтмончиён, танзимгарон ва кормандони инженер-техникиро бо ин ғалабаи калони меҳнатӣ табрик гуфтанд. сипас сарвари давлат дар қитъаи 848-уми роҳ дар маросими пайвасти роҳ аз ду ҷониб ва хобонидани охирин релс ба анҷоми пурра ва бо муваффақияти роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб иштирок намуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз аҳамияти ин шоҳроҳ сухан ронда тазаккур доданд ки сохтмони роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб шоҳроҳи ваҳдати миллист ва эҳёи кишвар ба он марбут аст. ҳамчунин коргарону бинокоронро дар сохтмони роҳи оҳани Кофарниҳон Ёвон ва дигар шабакаҳои он корнамоиҳои нав интизоранд. дар ҷамъомад дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи калони намояндагони бахшҳои мухталифи сохтмони роҳи оҳан барои хизматҳои шоён ва комёбиҳо дар сохтмони роҳи оҳани Қурғонтепа-Кӯлоб ба дастовардаашон бо мукофотҳои давлатӣ, ордену медалҳо ва ифтихорномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадр карда шуданд. 3 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 16-уми Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати якум иштирок намуданд. Маҷлиси олӣ дар бораи 6 ноябри соли 1999 гузаронидани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул кард. 3 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз осорхонаи Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ганҷинаи бузург ки ҳуҷҷату санадҳои нодиру таърихӣ ва дигар экспонатҳои ҷолиб аз ҳаёти парламенти кишвар гирд оварда шуданд, шинос шуданд. сарвари давлат ташкили осорхонаи Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро чун иқдоми шоиста ва зарурӣ арзёбӣ намуда таъкид карданд ки омӯзиш ва эҳтироми заҳматҳои наслҳои пешин ҳамеша ба манфиати кор мебошад. ин иқдоми бузург дар омӯзиши ҷараёни ташаккулёбӣ ва инкишофи ин рукни муҳими ҳокимияти давлатӣ
یعنی حاکمیت قانونگذار مرحله تاریخی و تحکیم آن در دوران استقلالیت جمهوری دارای اهمیت کلان می باشد. 4 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با درک وظیفه اولین درجه کنستیتوسیونی خودشان یکی از اولینها شده برای گرفتن رقم مشخص اندازسپارنده به مؤسسه انداز محل استقامتیشان اداره انداز ناحیه اکتبر شهر دوشنبه عریضه دادند. سرور دولت اظهار باوری نمودند که مؤسسه‌های انداز مملکت فعالیتشان را در بابت به حساب گرفتن و جمع‌آوری انداز بهتر خواهند کرد. 4 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای اشتراک در مراسمی با تنتنه به استفاده دهی انشاءات جشنی به شهر قرغانتپه آمدند. سرور دولت نخست از تپه تاریخی قرغان که نشانه بی‌بهای از نیاگان است و توسط جشنگیری 1100 سالگی دولتداری سامانیان از نو احیا گردید دیدن نمودند. در بالای تپه که نشستگاه شاهان وخشانزمین و حاکمان قرغانتپه بود، با اصول معماری شرقی مناره خوشطرح 23.5 متره در پایه‌اش بنای آثارخانه تاریخ و کشورشناسی بیبی خانم و گلگشت‌های زیبا بنیاد شده‌اند. سرور دولت در رسم کشاده‌شوی این آثارخانه اشتراک نموده ضمن تماشای آثارخانه نو در دفتر قیدها همچون نخست تماشابین تأثیرات و تمنیات خویش را نگاشتند. بعداً در میدان به نام اسماعیل سامانی رسمی با تنتنه پرده‌برداری از روی هیکل شاه اسماعیل سامانی و جمع آمد تنتنوی برگزار گردید. پرزیدنت مملکت زیر کفکوبی‌های هزاران نفر ساکنان و مهمانانی در میدان جمع آمده پرده را از بالای هیکل 6.8 متره برداشتند. پرزیدنت مملکت در نزد حاضرین سخنرانی کرده تمام مهنتکشان ولایت را با جشن‌های در پیش ایستاده تبریک نمودند. محترم امامعلی رحمان در مراسم افتتاح نیمپیکره اسماعیل سامانی در شهرک به نام اسماعیل سامانی ناحیه باختر اشتراک و سخنرانی کردند. 4 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره بعض چاره‌های حفظ اجتماعی گریزه‌ها شهروندان جمهوری تاجیکستان و مهاجران داخلی جمهوری امضا گذاشتند. قرار مذکور با مقصد حفظ اجتماعی گریزه‌ها شهروندان جمهوری تاجیکستان و مهاجران داخلی جمهوری اینچنین با در نظر داشت بقرب شوی پول همزمان با سبب مراجعت زیاد گریزه‌های برگشته و مهاجران اجباری به امضا رسانیده شد که با آنها به مبلغ 300,000 روبل با مهلت پرداخت به مدت 20 سال قرض امتیازناک داده شد. 5 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مراسم کشاده‌شوی دروازه حصار در درآمدگاه قسمت غربی شهر دوشنبه اشتراک و سخنرانی نمودند. پرزیدنت مملکت ضمن سخنرانی ابراز داشتند که در دوام سال 1999 در جمهوری کارخانه‌ها و دیگر انشاءات مهم ساخته و به استفاده داده شدند. 6 سپتامبر کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با نام تاجیکان در آینه تاریخ توسط نشریات لندن و فلینت ریوری بریتانیای کبیر از چاپ برآمد. قسم یکم اثر از آریان تا سامانیان نام داشته قبل از همه به سوال ما کیستیم، از کجاییم و در کدام دودمان سبزیده ایم، نخست اجداد ما کیا بودند، از کجا آمدند و در کدام مرز و بوم آشیان داشتند پاسخ میگوید. کتاب همچنین آید به تشکل دولت و دولتداری تاجیکان، حصه تاریخی مردم تاجیک در پیشرفت تمدن آریا نژادها جوابهای مشخص داده هر فرد جوینده و بیداردل را به گذشته دوری تاریخ هدایت میکند. مردم تاجیکستان به خاطر تجلیل 1100 سالگی دولت سامانیان آمادگی همه‌جانبه می‌گرفتند. تنتنه‌های اساسی جشن روز 6 سپتامبر از مراسم پرده‌برداری از روی مجسمه شاه اسماعیل سامانی آغاز یافت که این شاهکاری بی‌نظیر رمز وحدت و همبستگی و استقلال دولت نوین تاجیکان اینچنین افتخار از گذشته عبرت‌آموز است. همچنین خودی همان روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در جمع آمد با تنتنه به افتخار افتتاح 1100 سالگی دولت سامانیان و 8 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان اشتراک و سخنرانی نمودند. یکی از انشاءات اساسی و پرارزشی که ساختمان آن به مناسبت جشن بزرگ ملی یعنی 1100 سالگی دولت سامانیان به نقشه گرفته شده بود در مهلت معین شده بنیاد گردید. این مجتمع معماری هرچند در یک وقت نه چندان طولانی ساخته شد تجسمگری آرزو و آرمان طولانی خلق تاجیک می باشد.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои суханронӣ таъкид карданд, ки замони давлатдории сомониён давраи тиллоии таърихи халқи тоҷик мебошад. маҳз дар ҳамин давра қудрати эҷодии халқи тоҷик дар тамоми соҳаҳо самараҳои нек ба бор овард. ҳар кори хайре ки имрӯз карда мешавад, пеш аз ҳама барои наслҳои имрӯза ва оянда ба хотири тарбияи онҳо дар рӯҳияи худогоҳиву ватанпарастӣ, азиз доштани тамоми муқаддасоти сарзамини аҷдодӣ ва афзун гардонидани сарвати маънавии миллат анҷом дода мешавад. аҳамияти ин амал низ итминон дорам ки бо ҳеҷ чиз муқоиса намешавад. аз ин рӯ ин маҷмуаи меъморӣ ба хотираи фидокориҳои олисомон ва муҷассамаи яке аз амирони оқилу одилтарин ва бо фарҳангу ватандӯсти ин хонадон исмоили сомонӣ ёдгории миллати сипосгузори тоҷик барои гузаштагони номдори худ аст. аз ҷониби мардуми тоҷик дар ин марҳилаи ҳассос зиндагардонидани таърихи давраи сомониён ба хотири намоишкории бепоя не, балки танҳо ба хотири худшиносии миллӣ, огоҳии наслҳои имрӯзу оянда аз таърихи пурифтихори ниёгон ва дар қалби мардум бедор намудани эҳсоси гарми ифтихор аз гузаштагони худ ва ватандӯстии воқеӣ мебошад. соли 1999 дар гӯшаю канори гуногуни кишвар ба ифтихори ҷашни 1100-солагии давлати сомониён беш аз 500 иншооти хурду бузурги соҳаҳои тибу маориф ва фарҳангу хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд. шаҳру деҳоти мамлакат симои худро ҷиддан тағйир дода, иқтисодиёти миллӣ рӯ ба инкишоф ниҳод, ҷалби сармояи хориҷӣ низ афзуд. дар доираи ин ҷашни бошукӯҳ меҳмонони зиёди хориҷӣ ба Душанбе омада ба раванди ислоҳоти бомаром дар тамоми соҳаҳо баҳои баланд доданд ва аз Тоҷикистон таассуроти хеле хотирмон бардоштанд. миллат пароканда шуданаш мумкин буд, ҷумҳурӣ ҳамин не шуда рафтанаш ҳам мумкин буд. мана ҳамин марди ҷасур дар сессияи таърихии шаҳри Хуҷанд сарварии ҳамин ҷумҳуриро ба гардани худ гирифта дар ин мобайни 6-7 сол бисёр меҳнати пурмашаққатро аз сари худаш гузаронд. дар натиҷа мана мамлакат ба сулҳ осоиштагӣ барқарор шуд. он гурезагоне ки зиёда аз 1 миллион нафар берун аз ҷумҳури биронда рафтагӣ буданд, ҳамашон баргашта омаданд. ҳаёт осоиштагӣ оромӣ барқарор шуд. мана сохтмонҳои азими мана ҷумҳурӣ ба идома дорад. 7 сентябр дар арафаи таҷлили ҷашни 1100-солагии давлатдории сомониён аввалин қатораи мусофирбар дар роҳи оҳани Қурғонтепа Кӯлоб ба роҳ баромад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якҷо бо аъзои ҳукумат, чеҳраҳои намоёни мамлакат, аҳли илму адаб, намояндагони корпуси дипломатии муқими Душанбе ва собиқадорони меҳнат аз аввалин мусофирони қатора буданд. бунёди роҳи оҳани Қурғонтепа Кӯлоб соли 1991 оғоз ёфта, бо сабабҳои гуногун ба таъхир гузошта шуд. маҳз бо саъю талошҳои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масофаи 150 километр ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ ин роҳ сохта шуда ба истифода дода шуд. дар як муддати кӯтоҳ роҳсозони мамлакат 17 пули калонҳаҷмро дар шароити мураккаби иқлимиву кӯҳӣ бунёд намуданд. ҳанӯз соли 1994 мутобиқи фармони президенти мамлакат як маҷмӯӣ ё комплекси дигаргунсозиҳои иқтисодӣ барои давраҳои солҳои 1996 ва дар соли 2000 таҳия гардид ва амалӣ гашт, ки ҳадафи асосии ҳамин барнома ин пеш аз ҳама оғоз намудани амалӣ гардондани стратегияи раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ буд. аслан метавон гуфт, ки ҳамин стратегия оғоз ёфт аз соли 1999, яъне ки ба хотир меорем, ки роҳи оҳани миёни Қурғонтепа ва Кӯлоб ба истифода дода шуд. нақби истиқлол ки имрӯз мегӯем, он вақт нақди анзоб оғоз ёфт. сохтмонаш дар ҳамун дар мавриди сохтмон ки онҷо
پیشوای ملت گفتن که اگر ما چیز ذخیره نیابیم لیکن با ناخنان خود همین نخب را باید اجرا کنیم، چون زیرا که باید که قسم شمال جنوب تاجیکستان پیوست شود و یک قلمرو تام جمهوری روی میدان آید. این تاکید کرده بودند. مرحله اولی راه اتومبیلگرد میان کلاب و قلعه خم آغاز یافت. بنابراین سال 1999 این آغاز عملیگردی استراتژی رهایی از بنبست کمیونیکاسیونی محسوب می شود. ضرورت همین استراتژی آغازش که سال 1999 بود در چی است؟ در همون وقت همگی 42% راههای اهمیت عمومی جمهوری داشته اسفالت پوش بدون خلاص. راههای محلی باشد 20%. از همین راههایی که اسفالت بدن 1% به استاندارد یعنی که به صفت موافقت میکرد و خلاص. اکنون بیش از 90% بارکشانی و مسافرکشانی در کشور کوهستان تاجیکستان ما کوهستان است اصلا با توسط اتومبیل صورت میگیرد. بنابراین این یک مهمیت همین استراتژی مهمیت ارزش عمومی ملی همین استراتژی خیلی بزرگ بود. 8 سентябр унвони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз номи роҳбарони давлату ҳукуматҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ба муносибати 8-солагии истиқлоли давлатӣ барқияҳои шодбошӣ ирсол гардиданд. сарвари давлати тоҷикистонро аз ҷумла шоҳи белгия алберти ду, шоҳи давлати урдун абдулло бини ҳусейн бини талол, президенти ҷумҳурии чехия васлав гавел, президенти Исландия Рагьёр Гримсон, президенти ҷумҳурии Гамбия Яҳьё Ҷомеҳ, амири давлати Баҳрайн Ҳамод бини Исо Оли Халифа, амири давлати Қатар Ҳамод бини Халифа Оли Тони, султони Омон Қобус бини Саид, султони давлати Бруней Ҳоҷи Ҳасан Оли Балқиён, раиси ибодатхонаи католикии Ватикан Павели ду ва дигарон табрик намуданд. дар барқияҳои шодбошӣ роҳбарони давлату ҳукуматҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ба сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон саломатӣ, барору комёбӣ ва ба халқи тоҷик сулҳу ободиву пешрафт орзу намуданд. 10 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар анҷумани чоруми тоҷикони ҷаҳон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ин ҳамоиши байналмилалӣ аҳли илму адаб ва тоҷикон аз гӯшаву канори гуногуни ҷаҳон иштирок доштанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди ҳозирин суханронӣ карда таъкид доштанд ки тоҷикистон дар симои ҳар як иштирокчии анҷуман бародарону хоҳарони худ намояндагони тоҷикони ҷаҳонро мебинанд ки дар тақдири мамлакат ва ояндаи мардум бетараф нестанд. ба андешаи сарвари давлат анҷумани чоруми тоҷикони ҷаҳон барои таҳкими робитаҳои дӯстонаи тоҷикони ҷаҳон, тақвияти худшиносии миллӣ ва пойдории таҳкими истиқлолияти давлатӣ нақши муҳим дорад. анҷумани тоҷикони ҷаҳон ҳамчун як созмони фарҳангӣ меваи дарахти истиқлол аст ки бо талошу заҳматҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва равшанфикрони он сабзида ифодагари ормонҳои тамоми тоҷикони ҷаҳон гардид. анҷумани чоруми тоҷикони ҷаҳон дар арафаи ҷашни 1100-солагии давлати Сомониён ва 8-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. ҳадаф аз баргузор намудани ин ҷашнҳо низ таҳкими истиқлол, эҳёи давлатдории миллӣ ва густариши худшиносии тоҷикон мебошад. мақсаду мароми тоҷикон дар тӯли таърихи чандин ҳазорсолаи мавҷудияташон танҳо созандагӣ ва эҷоди тамаддун будааст. гузашта аз ин яке аз рисолатҳои таърихии миллати тоҷик ба доираи тамаддун кашидани халқҳои дигар мебошад. посдоштани хотири гузаштагон ва гиромидошти мероси онҳо қарзу вазифаи муқаддаси фарзандии мост. вале муҳимтар аз ҳама ин аст ки мо дар бобати ватандорию давлатдорӣ, худшиносиву миллатдӯстӣ аз бурду бохти гузаштагон ва аз таърих сабақи зарурӣ гирифта тавонем. аз ин рӯ имрӯз манфиати миллат, манфиати тоҷикистон, манфиати кулли тоҷикони ҷаҳон ва ҳамзабонони мо тақозо мекунад ки таърих, фарҳанг ва суннатҳои халқи тоҷик сабабу оқибатҳои таърихии фирор шудани як қисми ин мардум аз ватан, нақши шахсиятҳои барҷастаи тоҷик
در پیشرفت اقتصاد و تمدن بشری از دوره‌های قدیم تا به امروز مورد آموزش قرار گیرند. 12 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон якумин сиёсатмадор барои хизматҳои шоиста дар таҳкими сулҳу субот ва рушди илм бо ситораи тиллоии Алберт Швейтсар мушарраф гардиданд. бояд таъкид намуд ки дар академияи байналмилалии тиббӣ олимони 48 давлати ҷаҳон шомил мебошанд ва президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон якумин сиёсатмадоре мебошад ки бо ситораи тиллоии Алберт Швейтсар мушарраф гардидааст. ҳамчунин бо қарори академияи байналмилалии тиббӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аъзои фахрии академия ва профессори фахрии фалсафа интихоб шуданд. 16 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фармон дар бораи тадбирҳои таъмини воридшавӣ ба шабакаҳои иттилоотии ҷаҳонӣ имзо гузоштанд. фармони мазкур бо мақсади таъмини воридшавӣ ба шабакаҳои иттилоотии ҷаҳонӣ дар сатҳи замонавии техникӣ ташкил намудани мубодилаи байналмилалии иттилоот ва ҷорӣ намудани технологияи замонавии таҳияи аснод дар дастгоҳи давлатӣ интишор гардид. 25 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо директори агентии давлатии омори ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрӣ доир намуданд. сарвари давлат ҳисоботи роҳбари агентиро роҷеъ ба масъалаҳои вобаста ба ҷараёни тайёрӣ ба гузаронидани ба рӯйхатгирии умумии аҳолӣ дар соли 2000 шунида фаъолияти агентиро таҳлил намуда талаб карданд ки камбудиҳои дар ин самт ҷой дошта бартараф карда шаванд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон зикр намуданд ки ба рӯйхатгирии аҳолии давлати соҳибихтиёри тоҷикистон баъди барҳам хӯрдани иттиҳоди шӯравӣ бори аввал гузаронида мешавад. аз ин рӯ мо бояд ба он ҳамаҷониба тайёрӣ дида ин маъракаро дар сатҳи олӣ гузаронем. бо мақсади татбиқи амалии муқаррароти созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар тоҷикистон 26 сентябри соли 1999 дар мамлакат райпурсии умумихалқӣ баргузор шуд ва дар натиҷа ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тағйиру илова ворид гардид ки мақсад аз ин тадбир пеш аз ҳама таҳкими сулҳу пояҳои истиқлолият ва ислоҳоти тамоми рукунҳои давлатдорӣ буд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун дигар сокинони кишвар дар чорабинии муҳими сиёсӣ райдиҳии умумихалқӣ барои ворид кардани тағйиру иловаҳо ба конститутсия сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон иродаи худро ифода намуданд. дар натиҷаи райпурсии умумихалқӣ ба 29 моддаи конститутсияи соли 1994 тағйиру иловаҳо дохил карда шуданд. бо дарки муҳимияти ин масъала сокинони мамлакат дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона иштирок карда мавқеи худро муайян намуданд. конститутсия дурнамои пешрафти ҷумҳурии тоҷикистонро муайян мекунад ва метавон онро ҳуҷҷати барномавӣ номид. конститутсияҳоеро ки дар дунё қабул мегарданд вобаста ба пешрафти ҷомеа тағйир меёбанд ва таҷрибаи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба конститутсия дар тамоми мамлакатҳои ҷаҳон сурат гирифтааст ки ин ба дигаргунсозӣ ва пешрафти мамлакат заминаи мусоид мегузорад. дар асоси тағйиру иловаҳои ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ворид гардида дар мамлакат парламенти доимӣ амалкунандаи касбӣ таъсис дода шуд. маҷлиси олӣ аз ду маҷлис маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон ташкил ёфт. конститутсия асосҳои ташкилӣ ва фаъолияти принсипан нави маҷлиси олиро муқаррар намуд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро мутобиқи консепсияи тақсимоти ҳокимияти давлатӣ ва робитаҳои мутақобилаи мақомоти он баррасӣ намуда онро ҳамчун асоси бунёдии сохтори конститутсионӣ ва мақомоти мустақили намояндагӣ ки ҳокимияти қонунгузориро ба амал меоварад муаррифӣ мекунад. маҷлиси намояндагон доимӣ амалкунанда ва касбӣ буда маҷлиси миллӣ даъватӣ мебошад. ҷараёни қонунгузорӣ дар маҷлиси олӣ парламенти давлати демокративу ҳуқуқбунёд дар асоси принсипи волоияти мақоми олии намояндагии ҳокимият дар фаъолияти қонунгузорӣ амалӣ мешавад. ин дар навбати худ ба принсипи тақсимоти рукунҳои ҳокимият мувофиқат менамояд. мутобиқи моддаи 56 ва 57 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон салоҳияти ҳарду маҷлис муқаррар карда шудаанд. 7 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон омӯзгорони ҷумҳуриро бо фарорасии рӯзи муаллим шодбош гуфта аз ҷумла қайд намуданд ки иди касбии шумо имсол ба таҷлили ҷашни 1100-солагии давлатдории Сомониён 8-мин солгарди истиқлолияти Тоҷикистони азиз, анҷумани 4-уми тоҷикони ҷаҳон, гузаронидани райпурсии умумихалқӣ доир ба даровардани тағйиру иловаҳо ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад ва бо камоли қаноатмандӣ зикр намуданд ки
омӯзгорон ва устодони муҳтарами ҷумҳурӣ дар ҷараёни омодагӣ ба ин ҷашнҳои фархунда ва дар сатҳи баланд гузаронидани онҳо иштироки фаъолона доштанд. сипас сарвари давлат дар бораи касби пуршарафи омӯзгорӣ ва манзалату вазифаҳои дар назди онҳо ба миён гузошта таваққуф намуданд. 9 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарони вазорату идораҳо ва ташкилотҳои бинокории мутасаддии сохтмони нақби анзоб мулоқот карданд. сарвари давлат бо ҷараёни сохтмони нақб шинос шуда дар бобати сари вақт таъмин намудани сохтмончиён бо масолеҳи сохтмонӣ, сӯзишворӣ, озуқа ва қисмҳои эҳтиётӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. президенти мамлакат вазифа гузоштанд ки кор дар қисми ҷанубии нақб бояд то 20 майи соли 2000 оғоз гардад. ҳамчунин дар қисмати шимолии нақб корҳоро вусъат бахшида роҳбарону мутахассисони вазорату идораҳои дахлдор ба зарурати такмил додани ҳуҷҷатҳои нақб ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мувофиқ сохтани онҳо ҷалб карда шаванд. 13 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба фаъолияти осорхонаи академик Бобоҷон Ғафуров ғамхорӣ зоҳир намуданд. сарвари давлат амр карданд ки вазорати молияи ҷумҳурӣ аз фонди захираи президенти ҷумҳурӣ дар нимсолаи дуюми соли равон барои беҳдошти фаъолияташ ба осорхонаи ҷумҳуриявии академик Бобоҷон Ғафуров дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови собиқ вилояти Ленинобод 3 млн 274 000 рубл ҷудо намояд. 30 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба кушодани хона интернати ҷумҳуриявӣ барои пиронсолон, маъюбон ва кӯдакони ноқисулақли дорои 100 ҷой дар шаҳри Панҷакен имзо гузоштанд. қарори мазкур бо мақсади ғамхорӣ ва ҳифзи иҷтимоии кӯҳансолони яккаву танҳо ва маъюбони бесарпаноҳмонда, инчунин сарпарастии кӯдакони ноқисулақли ҷумҳурӣ бароварда шуд. худи ҳамон рӯз муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба қарори дигари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба низом даровардани музди меҳнати кормандони соҳаи омӯзгорӣ ва баланд бардоштани ҳимояи иҷтимоии хонандагони муассисаҳои таълимии маълумоти касбию техникӣ имзо гузоштанд. мақсад аз имзои қарори мазкур бартараф намудани тафриқаи музди меҳнати кормандони омӯзгории соҳаи маориф, беҳтар кардани таъминоти моддии онҳо ва баланд бардоштани ҳимояи иҷтимоии хонандагони муассисаҳои таълимии маълумоти касбию техникӣ ба ҳисоб меравад. 30 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намояндагони аҳли ҷамоатчигии шаҳри Душанбе мулоқот намуданд. дар мулоқот доир ба чорабиниҳои сиёсию байналмилалӣ ва омодагӣ ба онҳо андешаронӣ карда шуд. зикр гардид ки шаҳрвандони тоҷикистон дар маъракаи муҳими сиёсӣ ширкат варзида бори дигар исбот намуданд ки тарафдори сулҳ ва ҷомеаи демократӣ мебошанд. сарвари давлат таъкид намуданд ки фаро расидани сулҳи деринтизор дар тоҷикистон пеш аз ҳама ба шарофати хиради азалии худи мардуми тоҷик муяссар гардид. 3 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арафаи иди умумихалқии қабули конститутсия ба гурӯҳи кормандони соҳаҳои фарҳанг, маориф ва мақомоти идорӣ мукофотҳои олии давлатиро супориданд. сарвари давлат қабл аз маросими супоридани мукофотҳо дар бораи саҳми шахсиятҳои намоёни ҷумҳурӣ дар истиқрори сулҳ ва созгории миллӣ дар мамлакат муфассал сухан ронданд. сарвари давлат таъкид карданд ки ҳар кадоми шумо ва шахсоне ки имрӯз дар байни мо нестанд барои ободонию пешрафти ватани азизамон талошҳои зиёд ба харҷ додаанд. ҳамзамон президенти собиқи ҷумҳурии тоҷикистон Раҳмон Набиёв бо ордени Исмоили Сомонӣ ва ҳофизони халқии мамлакат Маъруфхоҷа Баҳодуров, Акашариф Ҷураев ва Одина Ҳошимов баъд аз вафоташон бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. 5 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми сокинони мамлакатро ба муносибати 5-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон табрик карданд. сарвари давлат аз ҷумла таъкид доштанд ки 5 сол муқаддам 6 ноябри соли 1994 ҷомеаи мо дар райпурсии умумихалқӣ Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро қабул намуд. ин воқеаи таърихӣ дар баробари интихоби озоди президенти ҷумҳурӣ ба миллати кӯҳанбунёди тоҷик қабл аз ҳама бо шарофати бузургтарин неъмати дунё истиқлолият насиб гардид.